Ман салом аз гулшани хокаш зарин овардаям. Ман салом аз гулшани хокаш зарин овардаям. Ман паём аз мардуми меҳнатқарин овардаям. Чун шамими гул муаттар ҳеҷ чиз арзанда нест, бар шумо гулдаста аз тоҷикзамин овардаям. Ассалом, эй он ки ҷон муштоқи дидори шумост, булбулу гул моили гулбарги рухсори шумост. Ассалом, эй он ки меоӣ, биё, меҳмони ман, хонаву ҷону дилам бодо фидои мақдамат. Аз қудуми файзборат ҷон гирад эҳсони ман, эй ки меҳмони худоӣ, марҳабо, меҳмони ман. Бикардам такя бар зоти каломаш гуфта бисмиллоҳ, бикардам такя бар зоти каломаш гуфта бисмиллоҳ, мунаввар шуд ду олам аз чароғи нури бисмиллоҳ. Ба бисмиллоҳ илоҳо тез кун неши забонамро, ба раҳмону раҳим нусрат қарин гардон даҳонамро. Чу бисмиллоҳи раҳмону раҳим оғози ҳар корест, зи аввал то ба охир баҳри иҷрояш худо ёрест. Салому дуруди бепоён нисори шумоён бод, падарону модарон, бародарон, хоҳарон ва меҳмонони азизу арҷманд. Ҳузури якояки шуморо ба ин боргоҳи хушбахтӣ, ба ин боргоҳи ишқу муҳаббат хушомадед мегӯям. Имрӯз ду ҷуфти булбул ва ё ин ки ду ғунчаи нашкуфта ба ҳам пайваст шуданд. Ин пайвандӣ баҳрашон табрик мегӯем. Бароят гул намехоҳам, ки гул пажмурда мегардад. Бароят май намехоҳам, ки май нӯшида мегардад. Бароят бахт мехоҳам, ки хушбахти ҷаҳон бошӣ. Бароят тахт мехоҳам, ки шоҳи ошиқон бошӣ. Ҳозирини гиромӣ қадр, имрӯз баҳри шодиву хурсандӣ, рақсу бозии мову шумо мутриби хушовоз инҷо ҳузур доранд. Марҳамат, баландгӯякро ба ихтиёри эшон месупорем. Садоят аҳли дилҳоро хуш ояд, гиреҳи дардмандонро кушояд. Ғазалхон булбули бисьёр дидам, надидам булбуле мислат сарояд. Марҳамат. Ва ногуфта намонад, ки агар бошанд шахсоне, ки домоду аруси имрӯзаро мехоҳанд табрик ба рӯзи висолашон кунанд, метавонанд омада назди мо худро сабти ном кунанд. Як кафкӯбӣ барои мутриб. Дӯстони азиз, садоятон ҳаргиз хаста нагардад. Таманно мекунам, ки ҳамеша дар хурсандиҳои мардум маҳфилоро бошед ва ин лаҳза гуфтаниҳое барои шаҳу маликаи имрӯза дорам. Мехоҳам аз ин фурсат истифода барам. Аё дӯстам, шуморо бахти неку ҳамсафар бодо. Шаби фардоятон равшантар аз нури саҳар бодо. Барои рӯзгори нав қадам якҷоя бинҳодед, қадамҳоят аз аввал то ба охир бехатар бодо. Арӯсаи хоҳарам, зинҳор, зинҳор, дили ёри азизатро маёзор. Агар як зарра дони қадри шавҳар, бидон ту модарашро ҷои модар. Ки модар ҳеҷ бадхоҳи писар нест, зи модар ҳеҷ келинро зарар нест. Ба вақти кори хона дасти ӯ гир, машав ҳаргиз, машав ҳаргиз муғамбир. Агар ҷое нишинад назди ӯ шин, шунав пандаш, зи кораш маслиҳат гир. Агар дилгир шавӣ аз ҳарфи носоз, ба пеши ӯ қавоқатро маяндоз. Агар ҳарфе ба рӯят сахт гӯяд ва ё ҳарфе чунун гӯяд ба шӯят, макун аз ҳарфи ӯ ҷону дилат реш, ки нози модарӣ дорад биандеш. Ту бо ақлу тамизу роҳу тадбир бикун хизмат зи хуштоманду огир.